салом дӯстони азиз, барои ёфтани Тағойбеков Муҳаммадқул Тоҷиддинович бародарош ҷиянош 600 000 рубл мукофотпулӣ мондагианд. кадом нафаре ки маълумоти пурра равон кунад дар бораи дар ки ҷо қарор доштани Тағойбеков Муҳаммадқул ва ё ин ки зинда ва ё мурда будани ҳамин инсон агар хабари аниқ расона соҳиби 600 000 рубли русӣ мешавад. Тағойбеков Муҳаммадқул Тоҷиддинович соли таваллудаш 1976 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҷамоати деҳоти 50-солагии Тоҷикистон таваллуд шудааст. соҳиби 3 фарзанд, 2 духтар, 1 писар. духтарош ба шавҳар баромада соҳиби фарзанд мебошад. тӯли 19 сол мешавад ки беному нишон шудааст. соли 2003 ба Федератсияи Россия рафт ба шаҳри Коломна. як соли ҳамин дар алоқа буд, ба хона маблағ равон мекард, вале аз соли 2004 беному нишон шуд. аз шумо хоҳиш як дастгирӣ мекардед ёфт шавад. касоне ки меёванша мукофотпулӣ бо маблағи 600 000 рубли русӣ дода мешавад. пешакӣ миннатдории худро баён мекунем акаҷон. маълумотҳои пурраша ман дар телеграм канали худам мепартом. хоб метонем ки бо дауҷа расми паспорт ша мебунам ҳама маълумотоша мепартом. метонед дурои телеграм канал маълумоти пурраша гирен. телеграм канали Исмоили Тоҷик. баъд ногуфта намонам бародарои азиз ки дар қурутобхонаи Исмоили Тоҷик аксияи казанкабоб рафтисай. кадом нафарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорен ҳар чи зудтар метонен биёен ба қурутобхонаи Исмоили Тоҷик ва казанкабоби мошни разанед. аксия то рӯзи якшанбера давом мекунад. маълумоти пурраш дар видеои пешинангӣ мондагиам. метонен ҳамн видео дуромада тамошо кунед маълумоти пурраша.